ва қаҳвахонаҳои боздошт намуда ва идораҳои милитсия бурданд. мисол ягон мушкилӣ намешавад, боз рафта метонед. аллакай муҳлати вай 5 феврал гузаштагӣ буд. салом тамошобинони канали Сомониён TJ. ҳатман дар видео лайк монен, информатсияи нав ба маълумоти шумо расонида баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки маблағҳои пулира ба даст биёрен, аз интернет пул кор кунен, номери WhatsApp мебироя дар ҳамиҷа бинависонен мефаҳмонанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо идомаи рейдҳо дар Федератсияи Русия, боздошти 455 муҳоҷир дар бозор ва қаҳвахонаҳои Красноярск. чӣ хеле ки медонем, маҳдудиятҳо ворид кардагианд барои бархе аз кору фаъолияти муҳоҷирон, махсус дар қаҳвахонаҳо, мисол барои тайёр кардани маҳсулот ё ки дар бозорҳо барои фурӯш дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия. ва дар ин ҳолат рейдҳо, амалиётҳо вуҷуд доранд. ҳар касе ки маҳдудият ворид кардагианд дар ҳамон шаҳрҳо қарор дорад, бо патентам кор кардан намемонанд. ва дар Красноярск низ инчунин амалиётро пешбинӣ намуданд. кормандони мақомоти қудратӣ дар Красноярск дирӯз амалиёти махсус гузаронида, дар ҷараёни рейд 455 нафар муҳоҷиронро аз бозор ва қаҳвахонаҳои боздошт намуда ва идораҳои милитсия бурданд. дар ин бора раёсати корҳои дохилии Русия дар Красноярск хабар медиҳад. бинобар иттилооти манбаъ, амалиёти мазкур аз ҷониби се ниҳод, вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи тафтишотӣ ва гвардияи миллии Русия гузаронида шудааст. мақсади ин амалиёт ошкорсозии ҳолатҳои вайрон кардани қонунҳои муҳоҷиратӣ дар Федератсияи Русия ва боздошти муҳоҷирони беҳуҷҷат буда, кормандони мақомоти қудратӣ бидуни огоҳии пешакӣ ба 5 ва 12 қаҳвахонаҳои шаҳр ворид гашта, ҳамагӣ 455 нафарро дастгир карданд. ба ҳамин хотир бародарои азиз ва гиромӣ қадр, мо ҳар чизе ки мегӯем ба манфиати худтон мегем. амалиётҳо ҳастанд, рейдҳо ҳастанд, бедокумент нагарден, ягон қонуншиканӣ накунен. мисол ҳозир бо реестр биромадагиай 630 000 таҳти назорат гирифтагиянд. ҳамаи корҳои худтона қонунӣ бигардонен, дар чорчӯбаи қонун кору фаъолият кунен. чунки дар ҳамихели амалиётҳо вақте ки шуморо дастгир мекунанд, и бе ягон огоҳӣ, бе ягон чӣ метавонанд ки ҳамун коркунои милитсия мақсад худсарона шуморо депортатсия кунанд. ҳозир милитсияи Федератсияи Русия и уҳдадория ба худ гирифтагиай бесуд бурдан метавонанд ин корро кардан. бо эҳтиёт бошед бародари азиз. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, номерошон мебирояд дар рӯи экран, зангшон бизанен, меоянд аз дари хонатон мегиранд, границаи Қазоқистон мебаранд. як нафар нависонда нафарҳои бедокумент Тоҷикистон бираванд, боз омадан метавонанд. нафарҳое ки документ надорен, вақте аз Россия биромадан, мо доим ҳамин чиза таъкид карда мегӯем ки агар дар таможни контрол аз шумо напирсанд ҳуҷҷатҳое ки барои муҳоҷирон зарур мебошад, мисол ягон мушкилӣ намешавад, боз рафта метонед. агар ки бипирсанд ва шумо пешниҳод накунед, албатта наметавонед дигар рафта. як нафари дигар нависонда видеоҳота гашта худат тамошо кун, ку чӣ мефаҳмӣ. хай ҳам қадар мафкурае надоштае ки лафза хушрӯ бифаҳмӣ ва забона хуб бифаҳмӣ. ин видеоҳо барои худат нестанд, значи тамошо накун. як нафари дигар нависонда салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шуда ё ин ки не. фармони даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз ҷониби президент муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аллакай ба имзо расидагӣ ҳастай ва аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. Саторзода Фаридунҷон нависонда салом ака, мара аз аэропорти Домодедово гардонданд ва депортатсия карданд. нагуфтанд чӣ қадар, барои чӣ, фаҳмидан ман кай ва ба куҷо муроҷиат кунам. агар омада бошен аллакай метавонем ки ҷои шуғли аҳолӣ бирем, шиноснома ва раводид ҳастай, ҳамонҷа рафта паспорт пешниҳод мекунен, ҳамаша тафтиш карда барои шумо меган мефаҳмонам бародар. Нисон нависондай салом акаи Сорбон, дар ҳамон списка будам, лекин Тоҷикистон омадам. ҳозир метавонам Москва равам. илтимос ответен. дар кадом списка? агар 120 000-ра дар назар дошта бошен, аллакай муҳлати вай 5 феврал гузаштагӣ буд. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфтем ки ҳозир дар Тоҷикистон як писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не. не бародари азиз, даъват намешавад, як писар озод ҳастай. Мирзоев нависондай ассалому алайкум бародар, аллоҳи меҳрубон аз шумо розӣ бошад.
гузаштаатонро раҳмату мағфират кунад. Ман фахр мекунам айчунин шербачаҳо бо ҷуръат, раҳмат ба падару модарат. Боши зинда. ҳар хел гапҳо аҳамият нате. Дунё беахмақ хоре. дар дунё ҳама агар бо хуб боша, ҳама инсони мефаҳмидагӣ боша, бои дунёрам камтар неинтересни мешавад. ҳар касе ки сухани бад менависонад, мо ҳаволаи ӯро ба худованд меспорем ва худованд ҷазошонтия. ва шумо дар раҳмати калом барои суханҳои нектон зинда бошед. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум. Сормон меган граница наравен, фмс равен. ҳамаша ҳал мекунанд. рост боша ё дурӯғ. барои рестр агар гуфтеса бошӣ, бале ростай ё сахр ва мерен мисол ҳамунҷо да муроҷиат мекунед. патент надошта бошен, патент мекунед. регистратсия надошта бошен, регистратсия мекунед. умуман чӣ проблемае ки дорем, проблемаро ҳал мекунед ва кори шумо тинҷ мешавад. мушкилӣ болои сари шумо намебиёяд. зиндаву сарбаланд бошед. то видеоҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.